Эльдар, прости, А пожалуйста. кто такой Эльдар вообще? Салом алейкум, бародарони азиз. Хуш омадем ба канали Эльдар Ярафтиҷӣ. Бародарони азиз, обзори наи мошина мекунем ҳозир. Мошин фурӯшиай. Хуш рӯ як ҷода бишинед тамошо кунем. Ҳамун лайкора бизанен, ҳамин навор паҳн шава. Якта комментари чотка бинависен дар имо, ватсапда падилитса кунем ёру бародаротунда. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш. Нашуд ҳамин мошин гап мезанем. Мошин фурӯшиай. нарх навошад дар охири навор ҳамаша мегем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем навора падилитса кунем. рафтем. салому алайкум, бародарони азиз, хуш омадем ба канали Эльдар Ярафтиҷӣ. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин наворда як таги лайк, як комментарии хуб бинависен. иншалло ки ҳамин мошина фурӯхтанем. бародарои азиз, дар комментари ягон чи бинависен, ҳамин видео паҳн мешавад. иншалло ки хушрӯ тамошо кунем. насиб боша ҳамаша падроб накарда мефаҳмонам. номерои телефона мемонам, занг бизанем кадоме харидорай занг бизанам. маслиҳат кунам қатъи соҳиби мошин. мошин Corolla D Дубай, 4 та дар электропакет, салон латагӣ тозай, чухола дора. кондиционер дорад, печкаш кор мекунад, кондиционерша заправканда кора. пробегша ҷиқидай мафегирам. салон ҳама тоза. мошина тагиш ням хеле лелони дора. даро ҳама губковат кардагиай. шумоизоляция меган, чӣ меган, ҳам хелиш кардагиай. магнитофон ҳамаш кор мекунад. краскаш 100%. шо камтар борон борида, мошин камтар чангтарай. салон тозай. ҳолати резино. резини хафо. номерро мемонам, занг бизанем. форатон номерошам ба номтон мегзаронем. метин ина номерош. мошин солиш 2008 Дубаи, 78 000 сомон мега. занг бизанем, савдо мекунем. бародаро шав борон бордагӣ буд. ина шав борон бордагӣ буд. мошина камтар тоза кардем. ҳеҷ гап не.
Selamun Aleyküm. Eldar Yarov TC. Hara kanal Eldar Yarov TC'de подписка کنید. خداوند همه مسلمانان کل مسلمانان را نصیب روزی خانه خدا گردانه پروردگار. کسی که امید داره، کسی که پروردگار مسلمان هسته نصیب روزی خانه خدا کنه. Eldar TC Bakish. Selamun Aleyküm. Eldar Yarov TC. Hara kanal Eldar Yarov TC'de подписка کنید. خداوند همه مسلمانان کل مسلمانان را نصیب روزی خانه خدا گردانه پروردگار. کسی که امید داره، کسی که پروردگار مسلمان هسته نصیب روزی خانه خدا کنه. Eldar TC Bakish. Sumaya? Sumaya. İdi suda. Vuy ma.